аз ин саҳна сарояндагони машҳури монанди давлатмандхол, одина ҳошим, гулчеҳра содиқова ба майдони ҳунар омаданд. онҳо низ мисли ин ҷавонҳо замоне дар ин ҷо фалаксароӣ мекарданд. ҳоло дар миёни ин фалаксароён ҷавонтарини онҳо Сайҷамол Шоимов аст. ӯ мехоҳад ҷои устодони гузаштаро холӣ намонад ва ҳунари онҳоро давом диҳад. мо мехоҳем ки давомдиҳандаи чунин устодо ба мисли устод Давлатмандхолов, устоди Зиндаёд, устод Давлатмандхолов, устод Файзалӣ Ҳасанов, устоди бисёр сухандон, устоди Зиндаёд Одина Ҳошимов, рӯҳашон шод бошад. мо мехоҳем ки давомдиҳандаи ҳамин устодо бошем. фалак мусиқии шифоҳии мардуми тоҷик буда дар навоҳии Кӯҳистон маъмул аст. Сайҷамол Шоимов бо ташвиқи яке аз омӯзгоронаш фалаксароиро интихоб кард. ба гуфтаи ӯ замоне гумон намекард ки як фалаксаро мешавад. ҳоло ӯ бо ифтихор ба саҳнае меояд ки дар он устодони маъруф фалаксароӣ карда буданд. чунки ман бачаи деҳот ҳастам, бисёртар жанри фалак дар Кӯҳистон дар деҳот дида мешавад. як муаллимамон дар мактаби миёна аъзои кружок мешид. камкам ман дар ҳамун синфҳо замзама мекардам, маро дар аъзои кружок мақсад дохил кард. ҳоло дар клуб ансамбли фалак фаъол аст ва аксари аъзояш ҷавононанд. онҳо мегӯянд ин навъи мусиқӣ мисли дигар навъҳо ҳоло рушд карда истодааст. дар ҳар як маҳфил, дар ҳар як тӯю марака жанри фалак ҳамеша ҳаст. чун фалак ин фалака аз байн ҳеҷ кас бурда наметавонад. чун вақте ки нолаи фалак садо метиҳад, як ҳиссиёти ҳар як модар, ҳар як шунаванда бахшиш як алаи модаронаро эҳсос мекунад. акнун ҷои фалаксароёни номдору дар ин идора ҷавонҳо гирифтаанд. дар ҳамаи чорабиниҳо кормандони дастаи фалак иштирок мекунанд. гулчеҳра содиқова мегӯяд ки барои рушди фалак бояд заҳмати бисёр кашид. ӯ мегӯяд фалак ба чанд навъ ҷудо мешавад ки ҳамаи онро бояд донист. фалаки даштӣ аст, фалаки роғӣ аст, фалаки ғарибӣ аст, рез аст. ҳамаи амё дар ҳисоби фалак мераванд. ҳар сол 10 октябр дар тоҷикистон ҳамчун рӯзи фалак ҷашн гирифта мешавад. ансамбли фалак дар клуб мехоҳад мисли солҳои гузашта фалаксароёни хуб омода кунад то номбардори Давлатмандхол, Одина Ҳошим, Гулчеҳра Содиқова ва устодони дигар бошад.